Салом алейкум, бародарои азиз. Имрӯз як секрети нави дигарро ба шумо мефаҳмонам. Пешаи видеоро сар кардан, лайк ва поделиться фаромӯш намекунем, комментария менависем ва бисёре аз мову шумо медонем, ки Ютуб ва Инстаграм ва дигар сайтҳоро включать карда использовать мекунем, яъне ки истифода мебарем. Ва ҳангоми истифода бурдан интернети мо суст кор мекунад ва мо намедонем, чӣ хел кунем, ки мисол дигар программаҳо кор накунанд. Яъне ки ҳангоми мо, мисол, Ютуб, только фақат Ютуб ва Ватсап включать кардагием, ки ҳангоми интернетро включать мекунем, полный программаҳо включать мешаванд ва интернетро скоросташро суст мекунанд ва чӣ маблағе ки дар шудааст, ҳамаша хӯрда тамом мекунад то нол. Ва ҳозир тарзи мушкилии ҳаминро ман ба шумо нишон медиҳам. Медароем настройка, подключения ва использование данных медароем. Поён мебинем использование мобильных данных медароем. Чӣ хеле ки, бародарои азиз, дидем, ҳаминҷа ҳамаи программаҳое ки ҳастанд, разрешение на фоновые данных, ҳамин, бародарои азизам, хел включать, ҳаминро хел хомӯш мекунем. Чӣ программае ки ҳаминҷа мебинед, мисол, ғайри Ватсап, ман гуфтам ку, Ютубу Ватсап включать кардем, ғайри Ютубу Ватсап чӣ программае ки ҳаст, медароем, разрешение на фоновые данныхро мекушем. То поёна мерем, чӣ программае ҳаст, ҳамаро мекушем, хел хомӯш мекунем, яъне. Ва ман ҳамаашро хомӯш кардагиам, чӣ хеле ки мебинед. Ҳамаи программаҳоро хомӯш кардем, ғайри Ютубу Ватсап. Ва шуморо ҳам мегӯям, ки бидароед, ҳама хеле хомӯш кунед. Ва гуфтанием, ки лайк, подписатьсяро фаромӯш накунед. Чӣ мушкилии телефонтон дорад, дар комментария бинависед. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед.